дар Кохи Борбад хурсандии мардумро ҳадду канор набуд. Зеро дар доираи лоиҳаи тамғаи писандидаи Тоҷикистон дар моҳи шарифи Рамазон намоишфурӯши маҳсулоти ватаниро ширкати рекламавии Тайрон соли 8 аст ки ташкил карда ба сокинони пойтахт молу маҳсулоти хушсифатро бо нархҳои арзону дастрас пешкаш месозад. Шаҳноза Ҳамдамова, директори агентии рекламавии Тайрон, намоишгоҳро ифтитоҳ намуда, дар кушодашавии намоишгоҳ муовини вазири саноат ва технологияҳои навини Тоҷикистон, Солезода Умед Абдулло, сардори департаменти кор бо мизоҷони ширкати Mobility Cell Саидҷон Нуралиев, муовини аввали раиси палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон Насимҷон Анваров, муовини директори оҷонсии содироти назди ҳукумати Тоҷикистон Баҳодур Раҳимзодаро барои суханронии оиди маъракаи мазкур сари минбар даъват намуд ва дар якҷоягӣ лентаи рамзиро дар кушодашавии чорабинии мазкур буриданд. намоиши фурӯши маҳсулоти ватанӣ дар нахустин рӯзи ярмаркаи мазкур ба назар чунон серодам буд, ки мардум барои харидорӣ кардани маҳсулотҳо пеш аз моҳи шарифи Рамазон ҷой намеёфтанд. дар мавриди то чӣ андоза розӣ будани мардум аз нарху навои маҳсулотҳои ватанӣ хабарнигорони мо назари харидоронро пурсон шуданд. мо айни ҳол дар Кохи Борбад қарор дорем. Дар ин ҷо имрӯз бисёр рӯзи хурсандӣ аст, чунки имрӯз ширкати рекламавии Тайрон бо ҳамдастии палатаи савдо ярмаркаи фурӯши маҳсулотҳои ватаниро ба роҳ монданд ва мебинем ки дар ин ҷо 30 намуд ширкатҳои фаъоли истеҳсолкунандагон борҳои худро ба фурӯш бароварданд ва мебинем ки харидорон аз нарху навои имрӯза ярмарка то чӣ андоза розӣ ҳастанд. ва Шабнам чӣ гуфтан мехоҳед? бале, молҳо хеле арзон ва босифатанд ва мардум бо дастони пурзор айни ҳол ба хонаҳояшон мераванд. Ярмаркаи мо якчанд рӯз давом мекунад. Марҳамат намоед ва харидорӣ намоед. Ногуфта намонад идонаи худро зебо гардонед. Ногуфта намонад ки имрӯз рӯзи аввалини ярмаркаи фурӯши маҳсулотҳои ватанӣ аст ва биёед якҷоя назари мардумро дар ин бобат мепурсем. арзон нархи бозор арзон. мо аз ширкати Сетапанҷ бисёр маҳсулотҳои шириниҳо овардем. бисёр харидорӣ кардан, хурсанд рафтам. Мебинам ки кам мондааст. Бисёр маҳсулотҳо монда харидорӣ намуданд. Мардум чӣ мегуфтанд дар бобати арзонӣ ё қимати? Не хела айдигар ва ё арзонтар, имрӯз арзонтар буд. Мардум хурсанд рафтан, гирифтан, хурсанд рафтан. Ташаккури зиёд. ҳоли акнун дар омадем, ҳоли ҳамаша вай накардем, надидем. хай мана инҷа ба хеле арзон будааст. Мана харид кардем. ҳоли дигар тарафҳои надидем. Шумо имрӯз ба нияти чӣ намуд маҳсулотҳоро харидан омадед? ман рости гап фаҳмидам ки ярмарка ҳаст. омадам хай рӯзгор ба кадом чизам нарасад мегирам да. Ташаккури зиёд. Ягон гуфтанӣ доред иди Рамазон ба мардум? хай ҳама ба Рамазон баракат биёрад. марҳамат маҳсулотҳои ҳама чизҳои наз ба сифат чизҳои беҳтарина овардиян. Ташаккури зиёд апаҷон. лоиҳаи тамғаи писандаи Тоҷикистон соли 8 аст ки ин лоиҳа чорабинӣ гузаронида мешавад. лоиҳа дар доираи сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузаронида мешавад ва мақсад аз гузаронидани ин чорабинӣ муаррифӣ кардани истеҳсолкунандагони ватанӣ ба харидорон, наздик кардан истеҳсолкунандагонро бо харидорон ва тарғибу ташвиқ кардани молу маҳсулоти онҳо дар бозори ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз он мебошад. бар ифтихори 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мо дар ин сол мо 30 ширкатҳои беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистонро интихоб кардем. имрӯз мебинам ки бороятон хеле кам монданд. ба фурӯш рафтан яъне? ҳамаш рафтан. мардум чӣ мегуфтанд дар бобати нарху наво? мардум дурӯзия намардум куш писенака. я хелеш бод мегум беплан бигирем бирем. Беплан бигирем. Шумо кадом ширкатро намояндагӣ мекунед? ширкати Рамазон ака. Зинда бош. Ассалому алейкум. Мебинам ки имрӯз шумо дар ярмарка иштирок доред. Да, нам очень понравилось, цены очень низкие, очень много. С утра здесь и видим, что народу очень много людей, которые уходят отсюда счастливыми, огромными пакетами. Они подходят и говорят, что все классно. Да, спасибо организаторам, что организовали такую выставку, то, что дали такую возможность людям купить те же продукты, но уже по низким ценам. Нарху аз дигар мағозаҳо бо чӣ? Да. Фарқ доранд? Да, конечно. Различаются очень. Шумо имрӯз ба нияти чӣ намуд маҳсулот харидан омадед? За колбасами пришли, вот здесь Рамазан продают колбасы. Перед Идом?
чтобы закупиться. Но действительно цены намного ниже, чем на рынке. Да. Нам очень понравилось. Обязательно приходите. Это еще 3 дня будет длиться, вы успеете. Мы, тут например, очень много пришли, чего очень есть. рады, да. Все очень интересно, да. Вам спасибо. кадом ширкатро намояндагӣ мекунед? Ширкати Файз Расул, автобуси ҳисобои Файз Расул. имрӯз ба душанбе маҳсулотатон овардед. Барои намоиш чӣ мегӯянд дар мавриди нарху наву? Нарху наву нарх шикоят нест. нисбат ба дигар мағозаҳо фарқ мекунад? Да, 15 та 20% фарқ мекунад. ба тамошобини мо чӣ гуфтан мехоҳед? Сеза биё харидорӣ кунам. нархҳо фарқ мекунанд яъне? нархҳо фарқ мекунанд. нархҳо аптовия. Ба мурғомон мурғо дасткушан. Мурғо ҳалоланд. Ҳама мурғомон чиқай богутадам. Дина кушти кадаган, мурғи свежиян. Мурғоги кына я ҳафтага, я 2 ҳафтага азамалос када неста. Ҳама свежи динанга, падрӯзанга. ба тамошобини мо чӣ гуфтан мехоҳед? онҳое ки бехабар аз ярмарка монданд. Ва тамошобинам марҳамат биёд. нархҳои дастраст аст. нархҳо аптови фирма аст. биёянд пушаймон намешаванд. биёянд пушаймон намешаванд. ташаккури зиёд. мисли нархи бозор аст. дар робита ба ин чӣ назар дорем? хуб, ман як чизро бояд бигӯям ки арзон маънои бепулро надорад. инҷо ман масалан бо чанд нафар худам ҳамсӯҳбат шудам. Оно гуфтанд ки ҳам даъватномаҳоя вақте ки ба тариқи ройгон тақсим карда додем, оно гуфтанд ки мо ба ройгон гуфтанд, мо омадем ки ройгон бошад инҷа. вай аст яъне ки қимат аст маҳсулот. ройгон маънои мубахшед арзон маънои ройгонро надорад, вале дар воқеъ дар намоишгоҳе ки мо ташкил кардем нархҳо нисбати нархи бозор арзонтар астанд. тамошобинони азиз, аз суҳбат бо харидорон маълум гашт ки қисми зиёди мардум аз имрӯза чорабинӣ ба қавле розӣ ҳастанд ва бисёр таърифу тавсиф намуданд ки имрӯз маҳсулотҳоро бо нархи арзон бо сифат харидорӣ карданд.